дӯстони азиз, аз аксияи грандиозни қафо намонен. Ҳамагӣ медонен то 15 октябра и аксия 82 микрорайон даина доно як доми паспортни стол. Ин магазин маҳкам мешавад. Барои ҳавай бовар мекунед 70% арзон шудагаи тамоми борошон. бо борои донояка хитон медонен ки ҳамаш бори брендай. Ҳамиҷада 90% бор, 70% арзон шудагай, 10% дигаш, яъне ҳами нижни бильёшон 20% аксия шудагай. Нем мелучовко нижни бильёшон 20% аксия шудагай. Ана баъд мактабиёшон 20% аксия шудагай. Дигар тамоми намуди борро чӣ хеле гуфтум 90% бор, бори бренд 70% аксия шудагай. Бовар кунед духтаро ҷада пойафзолам астай, курткаям астай, нами ҳама намуди либосоро пайдо мекунед. Навараждёниам астай. Ай ҳами навараждёни сар карда то подростковира шумо аз иҷа либос меёбен. ҳам духтарона, ҳам писарона. Марамат биёен 82 микрорайон. 264 сомон айнам хел пойафзолои фасони туркӣ. лекин ҳози аксия рафтастай 79 сомон шудагай. бовар мекунен 79 сомонаи хушругиша бинен. ҳози ман шумода нишон метиём. духтаро вақт леки ками камай то 15 нами октябра, нами як ҳафтамон як ҳафта зиёдтар монд. Магазини донояк маҳкам мекуна барои ҳавай 70% даранам хел пойафзолои бренд аксия сар додаган. иҷа духтаронашам астай, писаронашам астай. чизе мегирен ку бурд мекунен. бовар кунен духтаро ина макасимкои хушру, туфличои фасон, спорт стил, хулас ҳамаи чи аст. ина ҳамагӣ медонен, диден охя ҳамагӣ 70% аксия гӯё бепул шид. ина мира хоҳарҷон ҳисоб намекунӣ? Инами нархш куҷода? Я бор аксия кат ҳисоб ку. Инам туфличо. Ира бинен охи духтаро 70%. Туфличои боло чанд сумай? Нархш навистагӣ нест. ҳозина духтаро ҳисоб мекунан. Бинен да? Чӣ хел зурай. Дар ҳақиқат ҳам ира бинен борои бренд. И чанд сум буд нархш пеш? Ивое духтаро нигоҳ кунен. 199 200 сомон буд. Скидкаш кати чанд сум? 60 сомон мешавад скидкаш кати. Ҳамеша ба нархай? 60 сомоне 60 сомон да шумо да ки хеле бор метия. духтаро бори оригинал, бори фасон дар мағозаи доноягина барои мактаб мебиёен, зимистонаша мехарен, тобистонаша мехарен ё ки баҳоронаша мехарен. биёен ина барои фарзандатон бихарен. духтаро бурд мекунен, раҳмат мегене. бовар кунен духтаро 82 микрорайон баъд аз мостан манасаи раҳдаян мағозаи донои як доми паспортни стол. хушругиша диден духтаро бори бренди оригинал. ака нигоҳ кунен нархша. духтаракои хушру 256 сомон ай нархш, леки то 15 мағозаи донояк маҳкам мекуна. нархш аксия кати чанд сум? дидена аз 256 сомон нархш омад 77 сомон шид. бовар мекунен 77 сомоне. шумо як борак иҷара бинен охи тамоми намуди пойафзолое ки мебинен ку ҳамаш бори брендай, ҳамаш борои намхе сифатои оригинали зурай. ина биёен зимистонашам астай, баҳоронашам, тирамоҳу тобистонам ҳама намудаш астай. ина нархку нархи беҳтарин. духтаро мағозаи донояк то 15 як сара пешниҳод кардагиай магазин маҳкам мешавад. и шанс аз даст натиену биёен барои фарзандотон бори хушрура бо нархи дастрас харидорӣ кунем. 82 микрорайон доми паспортни стол баъд аз мостан. мана марамат ана баъд нигоҳ кунед. ина ино бошад 469 сомон будан 100 сомон шудагиан. мана марамат диден 469 сомона 100 сомон. инамиам бори брендай. ин миёям ҳамаш 100 сомонӣ. чизе ки дар корзинка мебинен ку 100 сомонай. марамат кросовкишам астай, туфлишам аст, хулас ҳама намудаш туркиёи оригинал. инам хеле курткаҳои оригинале ки мехош натуралкаен. инам мехош натурални оригинали фасонай 600 сомонай куртка. ҳози ман шумода нишон метам. ина 600 сомонай куртка. лекин духтаракои азиз то 15 нами октябра аксия рафтастай мағозаи доноякда маҳкам меша магазин. духтаро успед кунен. аксия кати чанд мешава? 180.
ва духтаро бурд мекунен 600 сомона куртка 180 сомон штагай ана ки нигоҳ кунен шумо инаи қисмам диден инаи 650 аксакати мумкинам 210 меша 220 мешам хеле мешава инаи моделша бинен ҳамаи ҳамино мехоҳи оригинал доран мехоҳи натуралка доран аминош натуралниай духчам духти оригиналай ина бачагишам ҳастай духтаришам ҳастай тамоми намудаш бори фирминяй аксай бераҳмона гуфти гапо ина яка бинен 223 сомара я бори ҳисоб ку духтарак ина 223 сомонай ина тирамо пушаку баҳор пушак плашовкаи фасонак аксакати аз 223 ра ҳисоб мекунанд бинем да духтаро 70% акция 60 ира бинен 67 сомон меафтая инами нарха хай диден бовар кунен духтаро бурд мекунен чанқа фарзандои шумои либосоро мепуша медонен ку ҳамаш либосои брендан ягон тас либоси мисол простой неста марамат 82 микрорайон доми паспортный стол мағозаи донояк духтаро бори бренде ки нигоҳ кунен 520 сомон нарх дора бинен чӣ хел хушрӯй дар ҳақиқат ҳам фарқ кунанда акция рафтестай то 15 магазин ки маҳкам мешава 70% акция сар додаган ҳами 520 сомона чанд сом меафта 156 сомон ина диден ахтон 156 сомоне инами қисма тамошо кунен ҳамаш борои брендай ина марамат духтаракотонда мегирен писаракотонда мегирен ина биёен бо нархи дастрас аз мағозаи донояк харид кунен раҳмат мегӯем духтаро барое ки качествени борои бренда 70% арзон кардаган ягон ҷода 70% арзон намешава марамат успед кунен духтаро магазин маҳкам нашида биёен рӯзи 15 рӯзи охирони аксияшона 15 октябр нем то 15 биёен 82 микрорайон доми паспортный стол мағозаи донояк бори оригинал духтаро нигоҳ кунен сифатира ҳам хушрӯчая нигоҳ кунен шубачааш катяя намхе платюшка нархша бинен 858 сомон будай ина марамат каседа дар корай духтаракои азиз бори бренд 70% акция рафтестай мағозаи донояк маҳкам мешава нигоҳ кунен иам остинак дора платяша баъд аз болошам хе шубача дора духтаро медонен чанд сум мешава духтаракои азиз дига цвечам аст инами 858 сума чанд сум 257 сомон тасаввур мекунен духтаро ира бинен охи хушругӣ ира бинен 257 сомоне ина марҳамат ина мучам астай ҳамагӣ 257 сомон иёшам ҳама шархила на хулоса инамҷа чизе мегирен ку духтаро спортивкаям аст бомбирам аст либосакам аст хулас ҳар он чизе мегирен 70% арзон шидагай ишанс аз даст натен ина нигоҳ куненда то подростковира иҷада размер ҳастай ина брукои ҷинси фасон доранд диден чӣ хушрӯ рубашкаву свитеру ҳамаи чи ҳастай чизе мегиранд беғарз аз нижни бельёву амхе мелчовкашон дига тамоми намуди борошонда 70% акция фақат ба мактабишона 20% мактаби дай акция дига ҳамаи чизошонда 70% акция марамад успед кунен духтарако биёен 82 микрорайон доми паспортный стол ина бинен охи чӣ хушрӯй борошон ҳамаш сифатҳои оли сифат 100% гарантия тройкаи хушрӯи бренд духтаро нигоҳ кунен плаш дора рубашка дора инчунин бруки джинс дора нархаш дидена 558 сомон буд ҳозир акция рафтестай магазин ки маҳкам мешава инам хеле тройкара шумо 70% акция кати ҳамагӣ дар 167 сомоне 167 сомон тройкаи фасон и плашаш худаш 240 чансмай леки шумо ҳамагӣ дар 167 сомон неми тройкаи фасони бренда харидорӣ мекунен аз мағозаи донояк духтаро на танҳо инакорам бинен охи ино ҳамаш акция шидагай спортивкора бинен эқа материалои хушрӯа ира бинен ҳами 70% арзон шидагай чизе мегирен дар донояк ҳама медона ки чӣ хел борои хушрӯ дора качествени ина марамат 70% аксияи грандиозни рафтестай то 15 вақт кам мондагиай духтаро 8 рӯзи дига монд чанд рӯз дига мондаанд то 15 гӯё камия ҳафтаи дига мондай духтаро успед кунен биёен бинен харидорӣ кунен 82 микрорайон доми паспортный стол духтаро до мағозаи доно як мара хамошона мемонум чизе мегирен ина 70%
арзон биёин бинен харидорӣ кунен. Ина шок духтаро грандиозная аксия дар донояк. Духтаро кожинкачиҳо инам хе мулоима ки хушрӯ оз ман нархша шумода нишон метам диден 287 сомона кожинкаяй 70% аксия рафтесай то 15 инами октябра духтаро як ҳафтаи дигамон 9 рӯзи дигамон успет кунен ҳамаги духтарако биёен аксия кади чанд меqa 86 сомон хай дидена 287 сомона 86 сомон шудагай ина сиёшам астай мактабда мепушан ира бинен хучхе хушрувай иҷада бо сафедчам астай кожош даку гап нест духтаро бовар кунен яна мутфасоной хай медонен ку донояк ҳамаи борош брендай лекина нигоҳ кунен ки брендора чӣ хел арзони гуфти гапо бераҳмона кардан беҳтарин вариантҳо бо нархи дастрас дар донояк шуморо интизорай барои дастафка боша ман рақам мемонам дар рӯи экран муроҷиат кунен катихчонам суҳбат шавен мағозаи донояк 82 микрорайон дая ина биёин духтарако бинен чӣ хел интихоб зиёдай тамоми намудаш ина ями қисме ки ман нишон додистам ҳамаш 70% арзон шудагай успет кунен биёин бинен харидорӣ кунен духтаракои азиз 82 микрорайон доми паспортный стол мағозаи донояк агар духтарако иҷа биёин ин нархҳо кати харид кунен ку бовар кунен бурд мекунен нигоҳ кунен четвёркаи фасони хушрӯ дидена чихе хушрӯи бори необычни фирмини ина марҳамат 4 тачи дора ҳам худи дора ҳаманам хел кожинкача дора вай дора рубашка дора нигоҳ кунен инчунин брукчаи фасони джинс дорада медонен нархиш чанд сомай духтаро нигоҳ кунен нархиш диден 569 сомонай лекин аксияи 70% рафтестай ҳозир дар донояк ҳамин то 15 кор мекунанд тамом магазин маҳкам меша барои ҳавай 70% аксия шудага инами 500 чанд сома либос чанд сом шуд видиден духтаро четвёркаи фасони бренд 170 сомона ина марамат диден хая аксияра анаи тарафа нигоҳ кунен инами боракое ки мебинен ку ина нигоҳ кунен чихе хушрӯай 853 сомона борай ибрукам дорада баъзи чанд сомай двойка 250 сомон меафта ина тройкаи хушрӯ ҳамаи ҳамино 70% ина барои фарзандотон хостен агар бори бренд харидорӣ кунен борои ки 700-800 сомай ку фасоно инамҷа биёен 150 сомон 200 сомон мешава 70% кати ира бинен охӯре диден ҳамаш духтаронаш писаронаш ҳар он чизе мебинен ҳамагӣ 70% и аксия фақат то 15 баъд аз 15 иноро ба намиёвен духтаро успет кунен инами 82 микрорайон баъд аз мост биёен мағозаи донояк тамоми борора тамоми нами либосакои кӯдаконара аз навараждиён сар карда то падрасковира 70% аксия кардагиам чизе ки мебинен ку духтаро 70% аксия қариб ки бепул шудагай ина биёен духтаро ҳамаш бори туркияй бори гуанҷӯай бо ҳами бори туркию гуанҷӯра духтаро бори фирминишай нигоҳ кунен двойка тройка инами 343 сомонай нигоҳ кунен чихе хушрӯай качествои бора бинен 102 сомон аксия кати 102 сомон бовар кунен 70% аксия ягон ҷода намеша ино ки магазина маҳкам кардастиян ами як ҳафтаи дига вақт доранд шумо ам як ҳафтаи дига вақт дорен ки биёен бо нархҳои беҳтарин инам хеле босакои фасона барои фарзандотон харидорӣ кунен суроға духтаро 82 микрорайон баъд аз мост мағозаи донояка ҳама медона ки борои мисол качествени бори бренд доранд борои люкс доранд ина марамат биёин 70% аксия кати инам хе боракои хушрӯ барои фарзандотон харидорӣ кунен ини қисман биненда ҳамаш ҳами 70% аксия шудагиай мана марамат худи чои хушрӯ ина ира бинен оқиқа хушрӯ чая ина диден духтарако беҳтарин моделако бо нархи арзон хушхабари беҳтарин дорам тона тамошобино марҳамат як ҳафтаи дига шумо вақт дорен ки омада инамҷа чизе ки ҳастай 70% кати харидорӣ кунен духтаро аксияи 70% дар мағозаи донояк рафтестай бовар кунен қариб бепул кардагиян борои бренди фасони ҷаҳонира марамат каседа дар кора духтаракои азиз биёен 70% ягон ҷода 70% скидка намешава иҷа магазиншона ки маҳкам мекунан ина успет кунен ами як ҳафтаи дига вақт доран биёен бинен харидорӣ кунен ина мисол духтаро борошон ҳамаш брендай инами тройкачаи фасона дидена юбочкаша иша бинен 648 сомона борай
70% акция кати 194 сомон мешава. 194 сомон бовар кунед ку хеле акция ягон ҷода неста. Ина ин моделша нигоҳ кунед. Ишам нархшам хеле ба фикрам. Ишам ҳам хеме брояда тақрибан. Ина иш брук катяй. 243 сомон. Ин нархш дигатарай ина. Диден 669 сомон ай диден духтаро. Ина 243 сомон дар 243 сомон нигоҳ кунед чӣ бор мегирен. Ина иҷара бо вечерни платьёи ам ҳастай. Двойка ва тройка духтарона писарона тамоми намудаш дар иҷа ҳастай. Бовар кунед духтаро. Акцияра акцияҳош рафтестай дар мағозаи Донояк. Ина платьюшкаи фасони необычни хушрӯбак. 169 сомон ай кани ҳамира акция кати ҳисоб ки 50 сомон. ва ира бинен духтаро 50 сомон ина 50 сомон бори бренди ҷаҳонӣ ина борое ки сифатош беҳтарина ина ё бо 69 сомонӣ меафта духтаро бовар кунен бурд мекунен агар омада харидорӣ кунен ина ми нигоҳ кунен 177 сомон платюшка я акция кати чанд меафта 53 сомон диден хай нарха диден духтаро интихоб зиёдай иҷада ҳозима шумода и қисмам нишон метам ҳамашам мефаҳмонам марамат 82 микрорайон мағозаи Донояк сай раҳ даян баъд аз мост доми паспорт нистов марамат биёен